پودوی خونه ماشین زمین همش هست. تماشا کن. кадоме дар видеои ман лайк мемонам, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби инем қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. кадоме дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқен, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вайбери ман ё ватсаби ман нависед. мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе гипразим ва яъни гарадок 52 метри квадратӣ дар 3 этаж қарор дорад. роҳи пахтакор, нархиш 250 000 сомонӣ. боз савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо ҳастанд. хонаи алишӣ дар шаҳри ваҳдат сентрда наздикии бозори боло 3 дар хона дар 3 этаж қарор дорад. 63 метри квадратӣ, ремонтои хуб аст. хона фақат алиш карда мешавад. ба заминакӣ мега. дар шаҳри ваҳдат боша мега. алиш карда мешавад. агар ба шумо маъқул бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҷайҳун. хона коробка аст. 6 сотиқ замин ҳам дорад. нархиш 70 000 сомонӣ. боз савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи восе 4 дар хона, 3 дар хонааш бо ремонти замонавӣ таъмин аст. 1 дар хонааш коробка аст. аловхона, кухни, баня ҳастанд. забораш маҳкам аст. об светаш доимӣ. нархиш 110 000 сомонӣ. аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кӯлоб, ҷамоати худоёр раҷабов 12 сотиқ замин, 3 дар хона, калидор, баня, ремонтои хона замонавӣ. паталокошам кадагианд. нархиш 80 000 сомонӣ. документош 100% аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. як ҳама санги дигашам ҳастанд барои битони забор. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, ноҳияи шомансур, кӯчаи қаратегин, 6 сотиқ замин, 3 дар хона,
балкон, кухни, калиддор, дуто баня дорад, каладовка ҳам дорад. ҳуҷҷатош 100%ай. об светаш ҳаст. ремонтуш миёна. нархиш 220 000 сомонӣ. боз савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. имо вайбер ҳастай. мошини фурӯшӣ мерседес 124. сӯзишвориш дизел. ҳуҷҷатош хадавоиш аккумуляториш навай. 4 баллонишам нав кардагиям. мошин состояниш 100%ай. срочно фурӯхта мешавад. нархиш 26 000 сомонӣ. боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. вайбер имо ҳастай. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. дар канал подписатсия кардан, лайк монанро фаромӯш накунед. фикротонро ҳатман дар комментария нависед. ай куҷо хона ёбем, ай куҷо мошини замини фурӯшӣ ёбем, шумо ҳатман нависед. мо кофта ёфта баҳри шумо пешкаш мекунем. хайр дӯстон.